ассалому алейкум дӯстон, хуш омадед ба шабакаи мо. дар навори имрӯза оиди тозатарин ва муҳимтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. шумо бошад моро бо лайк ва комментариҳои худ дастгирӣ кунед. лайк мондан вақти зиёди шуморо намегирад, аммо барои пешравии канали мо кӯмаки калон мекунад. ташаккур барои дастгирӣ. дӯстон, ба шумо ширкати шифофарморо тавсия медиҳем ки шумо аз ширкати шифофармо ҳама намуд дороҳои гиёҳиро дастрас карда метавонед. аллакай чанд сол мешавад ки мо бо ин ширкат ҳамкорӣ мекунем ва ба боварии комил ба шумо низ тавсия медиҳем. шумо метавонед ки аз ширкати шифофармо доруҳо барои хароб ва фарбешавӣ, барои дил, барои дарди мушакҳо, барои хунукзадагӣ, равғани тозаи сиёҳдонаро дастрас кунед ки ба ҳамаи дардҳо шифо мебахшад. ҳамчунин ширкати шифофармо ҳиҷома доранд ки дар он ҷо фитобочка, массаҷ ва ҳиҷома бепул аст ва шумо метавонед ки рафта ҳиҷомаи бепул гиред. барои ҳамин худи ҳозир ба рақамҳои дар рӯи экран буда занг зада доруҳои гиёҳии дар кории худро харидорӣ кунед ва ҳатман аз номи канали мо паҳлавон салом расонед. чемпиони нави вазни нимёнаи UFC Билол Мухаммад омода аст ки бо ҷангвари бебохти вазни худ Шавкат Раҳмонов муҳориба гузаронад. биёед суханҳои чемпионро гӯш мекунем. ман омодаам ки бо Шавкат Раҳмонов муҳориба гузаронам. ман ягон вақт аз муҳорибаҳо отказ кардагӣ нестам. бисёриҳо аз муҳориба зидди ман отказ карда буданд, лекин акнун ман чемпионам ва ин муҳориба мероси маро ҳамчун беҳтарин ҷангвари вазни нимёна дар таърих боз ҳам сахттар мекунад. ман ба ҳар гуна ҷангварони ногаҳонӣ визв намедиҳам. касе ки дар навбат аст, касе ки беҳтарин аст, бо ҳамон меҷангам. ба ҳама нишон медиҳам ки аз дасти ман чӣ корҳо меояд. ҳама фикр карданд ки Леон маро ба осонӣ мезанад, аммо ман аз Колби ва аз Усман дида зуртар баромад кардам ва коре кардам ки ин муҳориба осон менамоид. акнун ман ҳар яки ин шахсонро шикаст медиҳам, гуфтааст Муҳаммад. ва дӯстон, бояд қайд кард ки Билол Мухаммад дар синни 36 солагиаш чемпион шуд ва барои чемпиони UFC шудан ӯ аз ҳама зиёд дар таърихи вазни нимёнаи UFC муҳориба гузаронидааст. ба ӯ 19 муҳориба дар кор шуд то ин ки чемпиони вазни нимёнаи UFC шавад. аҳсан Билол Мухаммад. дӯстон, имрӯз овозаҳо баромаданд ки менеҷери Мухаммад Мокаев бо роҳбарони PFL гуфтушунидҳо гузаронидааст, дар ҳоле ки Мухаммад бо ташкилоти UFC шартнома дошт. ин хабарро роҳбарони UFC шуниданд ва маҳз ана ҳамин чиз сабаб шуд ки UFC қарор бароварданд ки бо ӯ шартномаи нав набанданд. ин хабарро бисёри сомонаҳо ва журналистони хориҷӣ нашр карданд, лекин чанд дақиқа пеш худи Мухаммад Мокаев оиди ин овозаҳо чунин суханҳо навишт: орзуи ман чемпиони UFC шудан аст. ман ҳамаи пешниҳодҳоро рад мекунам, чунки UFC ба ман имконият доданд ки аз худ эълон кунам ва барои оилаи худ маблағ ба даст биёрам. оиди PFL дар он ҷо ҳатто вазни 57 килограмм нест. журналистоне ки ин чизро аз пеши худ гуфтанд беақланд. умедворам ки Дана Уайт аз сари нав ба ман шартнома медиҳад. орзуи ман чемпион шудан аст, навиштааст Мокаев. ва дӯстон, имрӯз рейтингҳои UFC нав шуданд ва дар он ҷо Муҳаммад Мокаев нест. ин маънои онро дорад ки UFC расман ӯро ронданд. лекин дӯстон, чӣ гуне ки мебинем Муҳаммад каме ором шуд ва умедвор мешавем ки Дана Уайт низ каме ором мешавад ва шояд ки бо ӯ шартномаи нав бандад. барои ин корро кардан якчанд сабабҳое ҳаст ки ҳозир мо пешкаши шумо мекунем. Мухаммад Мокаев аз ҳама ҷангвари машҳури вазни 57 килограмми UFC баъди Брендон Морено. Брендон Морено 2 миллиону 100 ҳазор обуначӣ дорад. Мухаммад Мокаев бошад 1 миллиону 800 ҳазор. аз ҳама ғалабаҳои пайдарҳами зиёд дар вазни 57 килограмм 7 ғалабаи пайдарҳам, аз ҳама зиёд ғалабаҳои фаврӣ дар 2 соли охир дар вазни 57 килограмм 4 ғалабаи фаврӣ, аз ҳама ҷангвари фаъол дар 2 соли охир дар вазни 57 килограмм аз моҳи марти соли 2022 то имрӯз Муҳаммад Мокаев 7 муҳориба гузаронидааст. ягона ҷангвари 23 сола дар UFC айни замон ки дар рейтинг қарор дорад. Муҳаммад пеш аз охирон муҳорибаи худ дар ҷои шашум қарор дошт ва агар ки ӯро намеронданд шояд ки ба ҷои чорум ё сеюм мебаромад. ягона ҷангвари вазни 57 килограмм дар таърих ки дар 5 муҳорибаи аввали худ 4 маротиба фавран ғолиб шудааст. ягона ҷангвари вазни 57 килограмм бо аз ҳама зиёд сабмишенҳо айни замон 4 ғалаба бо тариқи сабмишен. ва дӯстон, баъди ҳамаи ин чизҳои номбаршуда гуфтанд ки Муҳаммад Мокаев ҷангвари дилгиркунанда аст ва ҷои ӯ дар UFC нест, пас оё гуфта мешавад ки дар UFC аз ҳама беҳтаринҳо меҷанганд? Мокаев худи ҳамин рӯз 24 сола шуд ва аллакай ин гуна карьера зебо дорад. тасаввур кунед ки баъди 3 ё 4 соли дигар ӯ чӣ гуна ҷанговар шуда метавонад. барои ҳамин умедвор мешавем ки ин бародари мусалмони мо дар UFC карьераи худро идома дода чемпиони UFC мешавад. дар ҳамин ҷо дӯстон, навори мо ба анҷом мерасад. фикру ақидаҳоятонро нависед, ҳатман дар канали мо обуна шавед. то боздид, хонободу сарбаланд бошед.